охир ба ҳазор андӯҳ ман ишқи туро куштам. як қофила дардамро дар дашти бало куштам. осудагӣ меҷустӣ, осудагӣ бахшидам. дилканда зи ту чанде ҷон кандани худ дидам. рафтию сари шаб буд то субҳ куҷо хуфтам. то субҳ намедонам бо хеш чиҳо гуфтам. мекардӣ назар то субҳ бар бистари сарди ман. байте дусе иншо шуд дар дафтари дарди ман. дар рӯй ба рӯи ман истода будӣ маъюс. мехӯрдӣ қасам сад раҳ, мехӯрдӣ ҳазор афсӯс. чашмони ту ашколуд, чашмони ҳалими ту савганди ту бишкаста, савганди азими ту. аз шиддати эҳсосат дастони ту меларзид. дар роҳи нафас аз дард овози ту мепечид. он рӯз чӣ рӯзе буд? рӯзи сари соли нав. гуфтем ба ҳамдигар соли наву фоли нав. он рӯз ба ҷурми ишқ ҷурми туву ман бигзашт. аз соли навон як рӯз бо дарди кӯҳан бигзашт. он рӯз ба баҳси рашк бо васваса бегаҳ шуд. то қиссаи ишқи мо чун мӯи ту кӯтаҳ шуд. то қиссаи ишқи мо чун мӯи ту кӯтаҳ шуд.